тамошобинони азиз дар инҷа бинед чӣ сумкаи хушрӯва распродажа кардиянд. 40 сомонӣ беҳад хушрӯвак. бо рӯзои наздик дигар хелошам мебиомада бо ма ба навор мегирам, пешниҳоди шумо мегардонам. на распродажа ино қимат буда, на ака? аввал қимат будан, ҳозир боша арзонтарак. пешниҳоди шумо карда истодаам 40 сомон. ина кадомеша ки мегиред нархиш 40 сомон. ин видеора ма аз Корвон аз назди дарвозаи ҳафтум, бинои ҳафтум тарафи тилобозор ба навор гирифтагиям. метавонед бо худтон биёед берундан, аз наздик бо бинед. ина сиёҳо барои мисол вай хушрӯвай, барои кор, барои бизнесмена чӣ хеле ки мегам хушрӯвай. бинед то бисёрай. инҷа дар инчунин ҳаст обувҳои мардона. тамошобинони азиз бинед обувҳои мардона, пояфзолҳои мардона. сар мешава аз 80 сомон то 100 сомон. ҳар хелаш ҳастай. бо арзона мекунам. барои бисёр вақт менависанд подписчикони мо ки мардонарам ба навор гиред. ҳаст дар назди ҳафтум дарвоза. намехед инош зимистонаям мех доранд. диде ҳамаи размерора пайдо карда метавонед. раҳмат ака.